Ассалому алайкум дӯстони азиз. Имрӯз мо як мошини фурӯширо навор мекунем, пешкаши шумо мегардонем. Бигаша муйко. Состояние мошин 100%, ягон айб надора. Ина чӣ хеле ки шумо мебинед, ягон ҷош пусидагӣ нест. Мошин свежа. Боша тамошо кунем. Ҳамаи ҷоша мо навор мекунем, шумо тамошо кунем. 4 та баллони нав дора. Ина дрӯноша тамошо кунем. Ҳамаи ҷоша бинем, ягон айб надора, мошин свежа. Пробегша бинем. Ихтом бинем пробегша. Коробкаш автомат. Лук дора. Моторш 2 Евро 4 американка. Соли барориш 98 сол. Газ, бензин. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Срочно мошин фурӯхта мешавад. Дар рақамҳои рӯи экран занг занен. Нархи мошин 90 000 сомонӣ. Бо занг занен савдо мешавад. дӯстони азиз, тамошо кунен. Ягон кас мошинхар боша, агар мошин свежа дар ҳолати хуб қарор дорад, ягон айб надора, 1 сола документ дора, документҳои тимнитшам 1 сола. Ягон харидор боша, агар занг бизанен, нархша маслиҳат мекунем. Тамошо кунем мошина. дӯстони азиз, лайк монен, фикротона дар комментариё нависем. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошем.